Салом алейкум, дӯсто, бародаро, ҳамватано. Мехоҳем як кора баротон нишон батам. Як аппарат аст. Мена барои раҳора краска кардан, майда аст. Як тариқ краска мекунад. Ступи дорога, яъне ки раҳа бояд тар бошад. Ин краска хок мешава, краскаи натуралӣ аст. Ин ҳаракат роҳ дорад ва най парае ки дида истоде паласои гавса мезанад. мо ҳамватанои азиз раҳора карда дӯта одам аст. дӯта одам ҳама аҷиби аппаратш аст. дивижок дора, компрессор дора, ҳавора мегира, шланг дора, у тарафда накиштан халос дида. Яъне оли қоқ мешава, баъд у тарафа ба фикрам ино аз чи ҳастанд, аз Украина ҳастанд. ба ҳар ҳол гӯем ки чиш мекунем метарсем. Ҳаминҷо бошад. Ин дар Wolno tak nagrywać? А? Wolno tak nagrywać? Не вем, можно. Tak, można. Na zgodę najpierw. ин ҳамон аппарати майдаҳак хулас раҳора мегем чӣ мекунем саби паласа мезананд, хел паласа мезананд. Аслан ман дар ин бора чӣ гуфтанӣ будам ҳамватанои азизам? Дар ин бора ман гуфтанӣ будам ки мутаассифона мо дар 30 соли истиқлолиятмон соҳиби нами қадар чиз шида натонистем ки мардуми мо бигем чӣ кунанд, яъне як тавонанд ки кор кунанд. Як компрессор аст, ягон мушкилӣ надорад. Як компрессор аст, заводид мекунанд, кор мекунанд, дивижок, компрессор. Ва тарафи дигар бак дора, аз ӯ бак мисли ки ҳам краскаи мошина мекашанд, мезананд, намхел краска дора, мекашанд, намхел мезананд. ҳамаи ҳамин чиз дар ҳамин як ароба бар ин кардагӣ аст. Як тарафаш бигем аппарате ки дора истифода мебаранд барои чошидан ва тарафи дигаре боша барои ҳай кардан, бигем тела мекунӣ, ҳай мекунӣ. мо мутаассифона дар 30 соли истиқлолият натавонистем ки соҳиби ягам қадар чиз шавем. мо то ҳозира кӯчаҳомона ба шотка краска мекунем. То ҳозира кӯчаҳомона изона кашида ба шотка краска мекунем. ва рӯзи дуроз мо рақс мекунем, ободиро бибин, пешравиро бибин. Ва ду дона гила мешнонем, дар гирди гил рақс мекунем, мегем ки ободиро бибин, пешравиро бибин. мо дар саюзи тари ободӣ набуд, дар вақти Сталин, Ленин тари ободӣ набуд. ки мо дар 30 сол арзиши ҳамира агар розе пирсем, ӯ қадар бигем ки қиматӣ надорад. Дар ҳамин ҳолат раҳои Тоҷикистони мо дар чанд солҳо шояд агар ки уҷара Эмомалӣ бигзара, барои Эмомалӣ оҳақ қатӣ, шотка қатӣ, ман худам шоҳид ҳастам ва худам бигем ки аз ин чизо кардагӣ ҳастам. ин чизора ана
эмомалӣ дар ҳолате ки агар аз раҳ бигзара шотка қати раҳҳоро краска мекунанд, яъне ки оҳак мекунанд сафед. То ҳами эмомалӣ бигзара ё то як борон боридан ё ки то як барф боридан аст, яъне аз ӯ зиёд нест. ин краскае ҳаст ки бибинед ҳам қадар дивижени калон аст дар ин раҳҳо. раҳ биромадан иҷозат нест ки ман шӯтакӣ намедонам. ҳамин қадар дивижени калон аст. ана здорово, братишка. Не отвлекай, я про дорогу рассказываю. Давай. Як братишка аз Украина аст. Ина бо гаштаки касофата. Инай агар раҳҳоро бибинени краскора шояд чанд қадар бигӯем ки тез кардаги аст. чанд қадар тез кардаги аст, намедонам. Тобистон буд карда буданд ин раҳҳоро. Тобистон буд карда буданд. Яъне ки тобистон кардаги ҳолиам паласа истодаги аст. Хела бигӯем ки як чандин бигӯем ки моҳҳо гузашт, ҳолиам ҳамин паласа истодаги аст. Дар ҳолате ки ҳам қадар дивижени бисёр аст, рӯзи дуроз мошино меҷиқанд, тормозиш мекунанд ва ғайра корҳо дигар чизҳо аст. Яъне ки ҳолиам ҳамин паласаҳо истодагӣ аст. иш ҳозир иваз кардаги ҳастанд, нав аз ӯ тараф задагӣ. Но ҳозир бо иҷара бо паласа мезанем. Яъне ки уже ба ҳисоби ино бигирем, агар уже паласаҳо кӯҳна шидагиянд, уже паласаҳои нав мезананд. Аммо мутаассифона дар Тоҷикистони мо чӣ кор мекунанд? Эмомалӣ бигзара оҳак қатӣ краскаш мекунанд ва бигӯем ки будкат дигар ҳамин қатӣ чӣ мекунад? Халос таваккалиш ба худо мешавад. якчанд қадар бигӯем ки краскаи ҳақиқӣ бигӯем ки ёфта наметавонанд, мисли ҳамин краскаҳо ки ино дуруно шонда бигӯем ва болош дам мечӯшанд. анамуд фосфор двор як чиз аст ва дар рӯшании свет бигӯем ки хеле гирён мешавад. Хеле свет агар рӯшан шавад, свети мошина хеле ялтас мекунад, яъне метова ким куҷо чанд қадар дурӣ метова. ҳозир ки хира шидагӣ аст, уже ҳамин чиш рафтагӣ аст ва дар уҷа зада истода, ӯ зада истодагӣ уже бибинед нахе блеск мета, яъне ки дар рӯшании свет ҳам блеск метавонест. яъне ки инай намуд бигӯем ки ватандор ҳастанд. ино ватана инайра мегӯянд ки шояд ободӣ аст каме, яъне барои ободӣ кӯшиш доранд, мекунанд чизе. дӯстои азизам, ӯ гуле ки шумо мебинед ӯ ободӣ нест. дар асл бигирем ӯ краскае ки ба шотка мезанемаш кӯчаҳоро барои гузаштани эмомалӣ баҳои сатҳи баланд мета барои оҳага. ман воқеан мегӯям, вақти вилояти суғд омада буд дар Чкалски, ба худои якта қасам аст, унам пишти узулсвяз аст, унаму узулсвяз бигӯем кадоме будуна аэропорт ҳам тамея узулсвяз қати тарафи куруг мебуроя мерава. ручной оҳак кардагиянд, оҳак шотка қати одамо манам кардагӣ ҳастам. як чанд метр ҷо, яъне ки як поворот, бигӯем ки аз ин поворот то поворот ҷои мо буд ва мо ҳам маҷбур будем ки аз ин чизҳо чӣ кор кунем? яъне оҳак кунем. оҳага бо худат мераи мехарӣ, худат ай кисаи худат бо ҳукумат оҳакат намета. ҳукумат мегӯянд амҷара бика ки ҷаноб мегузара итақати, бояд ҷаноб бибина ки кӯчаҳои мо паласа дорад ва ручной вехи хонаҳора, вехи хонаҳо домод таҳои домаку ба худо қасам аст кӯмра дар даруни об андохта, кофта сиёва карда, оби ҳамура ку шотка қати вехои домода шакидагиянд ки то ки ҳам таи домод дар камераҳо хишрӯ битова. чандта дома, 3-4 домаку мо кардагӣ ҳастем, бо ҳамун корхонаи мо карда буд вақти шуда ҳамҷа кор мекардем. 3-4 дома мо кардагӣ будем.
яъне ки байнаи тар ахмақбозиву бигем ки маймунбозиву саҳнасозӣ Эмомалӣ дидан мекуна, лента мебара, бисёр кори хуб. Айнан дар бораи ҳамон пушти узилсивӣ аст, яъне айраҳ и тараф барои гвардияи президентӣ я обчижити вайрона буд, дурунш туалетхона кардаги буданд мардум, ҳамуро ремонт карда, бигем ки ҳамуро маҷбур карда бизнесменоро бозорода налог бастанд ки як комнатаи шпаклёвка мекунен, дар мемонен, дар мечаспонен. Хулас дар сари мардум зулм карда, ҳамун тоҷирода ҳамун хонаро рост кардан. Эмомалӣ омад, як обшижити кана буд, туалет, дурунша шпаклёвка кардан. Эмомалӣ омад бо лента барид дар ҳамуҷа изона кашида. Ба худо қасам аст, итари шармандагӣ ку редка мешавад дар дунёда. яъне ки ҳам хиломат чикор кард, лента барид ҳамуҷа, табрик кард, дидан кард, даромада бисёре баҳои баланд дод. Ман ҳамуҷа ҳамаи ҳамун кӯчаҳоро, ҳамаи ҷоро ба худо қасам оҳақ қати краска чика сафед карда будам, паласа карда будам, ки шофёру Эмомалӣ раҳгум назананд, раҳгум накунанд. Инам хеле саҳнасозӣ, инам хеле маймунбозӣ қати мо 30 сол аст ободӣ гуфта гаштастем. Чикор кунем дига? боқи қазоват дар дасти шумо аст, ҳамватанои азиз. Дар 30 соли истиқлолият соҳиби намтари як компрессор шида натонистем ки мо раҳомона қалан ба ҳамтари краское ки яъне чанд моҳ давом мехта меқапа места ба ҳами краска кунем. инами аст, ҳамватанои азиз. истиқлолият муборак 30 солагиш ба ҳаматон, ҳамватанои азиз. худо нигаҳбонтонӣ буд. як чиз дигаре ки бозам ҳамун шунидан кай бувад монанди дидан, яъне ки чизе ки шумо бубинед барои шунидан нести, барои дидан аст. ба чашм бубинед чӣ хел бигем кор ва фаъолияту ҳаракатҳо мекунад. я саломат бошед, ҳамватанои азиз. Chciałem z tobą.